ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш dj. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки бо нархҳои арзон. Агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон чӣ барои реклама кардан бошобадрон, марамаз сурат маълумотро дар ватсап имои моро кунед. Дар видеои оянда фурӯшда эълонда мемонем. нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешавад аз нархҳои 75 сомо бола бадрони азиз ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе бо нархҳои арзон, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, Рудакӣ, Хопанҷакент, Хуҷанд ва Душанбе ҳастаи бадрон. Территорияи Ҳисор ва Ваҳдат ҳам ҳастаем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар корае. Мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. خب کورس امروزه باشد 1000 روبل برابر است به 152 سومانی. خوش میکنیم لایکتون نگذارین فراموش نکنین و سیلکای نوار را پادیزش کنین. مرامد رفتیم تا آخرش تماشا کنین. یکم خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان. قرار دارد در تریتوریا دوشنبه، نویای رودکی، لنسکی رایون، دهه سلطان آباد یعنی قشلاق کل بلاک گفتگی است صاحبشون. از همین خانه میگه تا گیپرازی میگه همگی میگه 24 کیلومتر راه است. یعنی نزدیک به بدرون، دوری بد نیست. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 7 дар хона кардагия ки хонаи дуошона бо ҳамаи чизаш ва дурушта калидор ошхона баня дорад. 7 дар хона бо ғишти пухта карди омода шудааст. ҳамаш дарои тирезаҳои плазидане ки турецкия мега соҳибшон проектҳои нав. خب 7 дар хона дӯстон азиз дар мобайни калидор аст, боз дар поёнам калидор аст ва малаид рехтагӣ аст дӯстон азиз, шкатур кардагӣ аст, монтаж кардагӣ аст, боз як камаз дига қум санг шаби мегад иққаи дига дорад. дар наздикиш ҳаст мегад масҷиди нав ва мактаби нав кардагӣ аст соҳибшон, мағоза ҳамихечо дар наздикиш ҳаст. хона обшум якум ошунаш тайёр аст, фақат ҳам як рангу бор мондагӣ аст. фақат метавонед зиндагӣ мекунед, як ранг бор мекунед, дар омада зиндагӣ мекунед. гирди хона полни худ мегад маҳкам кардагӣ аст ва главни обсветчам аст. ҳуҷҷатҳои хона главни дӯстон азиз, фармони сертификат, фармони хона кардан, яъне ки ҳамаш 100%. дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 490,000 сомонӣ бадрон, боз арзона мешавад. ягон сехонага ё чорхонага аз территорияи Душанбе боша мегад алиша мекунем. кадоми сумкати наличи мегад аз 490,000 сомонӣ бадрон, боз муомила мешавад. ин рақамҳои Тоҷикистон аст кор мекунад ва рақамҳо расмӣ шунда имо ватсап пайвазд ҳар рақамошон кор мекунад. марамад тамос гирем. дуюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар 102 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон лаби роҳ дар ҷои хуба мега соҳибшон. якхонага квартирае ки духонагаш кардагианд дар дуюм ошина қарор дорад 35 квадрати метрае. доми 4 ошина бадрон бо обсвети доимӣ таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термис ҳама чӣ дорад бадрон ки бо ҳамаи чизи чора гуфтагӣ аст соҳибшон. об гармхунак ҳаст, трезаҳои пластикии нав, отоплени, теплый пол, кондитсионер. хоб яъне ки бо ҳамаи чизи чора бадрон намедорум хай мумкин баъзе чиза ки бо ҳамаи чизи чора гуфтагӣ аст соҳибшон. главни хона мегад ремонтҳои замонавӣ кардагӣ дар наздикиш бозор, садик, мактаб, хоб мағозаҳои калон мегад ҳастай. ҷои бениҳоят хуб мегад лаби роҳ да гардиш да мега ҳамаи намуди транспорт ва пеши хоми дом мегузашта. خب نرخ کوارتیر از 365,000 سومانی گفته است. خب خودشون زنگ زدن مصرف کنید چند ارزان کدایشا گفتگی نیست. نرخش 365,000 سومانی است که با همه چیز چوراش. یک بار دیگه با معلومات پورا و انیقطع طریق تلفن یعنی که تیسل است میتونید زنگ زدن پرسین. دوستان عزیز شما در مگر خالی کوارتیرهای فروشی خانه یگان زمین ماشین چیزی که برای فروختن باشد اگر مبودو مرامت صورت معلومات در واتساپ ایموی ما رو کنیم و در ویدیو آینده пешкаши харидорро мекунем. лайкутон нагузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имутон падилсаш кунем. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. аниқтараш замини фурӯшӣ аст ки бо сохтмони нопурра қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар ноҳияи Шоҳмансур 2. кадом маҳаллаи кӯчаша нагуфтем, барои ҳамин кадоми то ки мехарен бо айсоибашо аниқ карда гирем. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ бадрон ки 4 дар хона фундамент ва деволошам бардоштагӣ аст. гирди хонаам деволош бардоштагӣ аст ва 4 дар хона бо ошхона, баня ва ҳоҷатхонаш ки дӯстон аст ки фундаментош бо деволош бардоштагӣ яъне ки сохтмони нопурра. главни обсвет ҳаст. гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд. ҷои хуба мега соҳибшон дастрош насум дар кӯрае
бо нархи арзон мефурӯшанд. Ҳамагӣ нархи ҳамин замин бо сохтмонаш 110,000 сомонӣ бадон ки лекин нашуд ҳуҷҷат чиз ягон чи гуфтагӣ нест. Мумкин дора надора инаш аниқ када мегирем. на рақамҳо мегафоншон аста кадоме ки харидори аниқ боша мегӯяд боз арзон мекунем хонаи нимсохт яъне нопурра. марамат занг занед. ба шумо аз кадом территорияи Тоҷикистон агар хонаҳои заминаи квартираи мошине ки лозим бошад дар комментария нависед. мо ҳам гуфтагӯи шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунем. гузорӣ барои мо хеле муҳим аст ва имконият бошад навора дар WhatsApp, имо, Telegram, Facebook, Instagram чизе ки набошад тамин силкаша подлисаш кунем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбеи нашам дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон. лаби роҳ да мега бадрон аз яъне ки аз Гипразем мега тарафи Гипразем ҳам дарвозаи Чимтепара мегад медарои ҳамагӣ 800 метр дарунтар. Гипразем аз дарвозаи Чимтепа 800 метр дарунтар доми нава мегад лаби роҳ да. духонага квартираи бадрон дар якум ошина қарор дорад 48 квадрати метра яъне ки даруншон хела кушода. бо свет таъмин аст ошхона, баня, кухни ва термиз, кондитсионер, ремонтҳои замонавӣ кадаги бадрон лаби роҳ да мегад заправка, мактаб, масҷид, мағоза хай дури бад нест дар наздикии шаҳр. фақат не ки мега дар рақамҳо прамо мега дар телефон занг зана мега дар мисол смс нанависам ва имо васатам нанависа тока прамо мегад занг занам. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 235,000 сомонӣ. одамоне ки бо мехарам мега бо арзон мега доми нава мега ҷои хуб даста омада аз пеш бинен мега агар маъқултон шед арзона мешавад. дӯстони азиз мо бисёр ба такрор намекунем хай кадом метавонад ки маъқул боша марамат дигар маълумотои пурраша гирен ҳамин хел квартира агар ба шумо лозим бошад дар комментария нависед мо бисёртар аз ҳамон ҷои гуфтаги шумо пешкаштон мекунем. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри Қурғонтепа дар калхози гулов гуфтага аст соҳибшон яъне ки тарафҳои калхозобод нарафта ай каласавои шаҳло бадрони азиз болотар яъне ки тарафҳои виён мешавад пушти корхонаи кожазавода чи ҳам хеле гуфтаги аст соҳибшон яъне ки тарафи роҳи Қурған ва калхозобод лаби наздикии роҳ да. ҳамагӣ 5 сотиқ замин дорад ки ду дар хонаи времика кардага ки ремонтҳои навкати хоб як дона сурат дошта ҳамин суратча пешниҳод кардем. гирди хона маҳкам ду дар хона бо калидор ва барашта ҳоҷатхона ҳаммом ошхонам дорад. дарахтҳои навниҳол хай не поёнда ҳаста не ки як дона сурат дошта дӯстони азиз дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 115,000 сомонӣ. бодан ҳамин дӯстони ва баъдроне ки аз ҳамин территорияи шаҳри бохтар яъне хонаҳои арзон суроғ карданд яъне ки аз дурини шаҳрам берунтар боша гуфтада мешавад. ина ба шумо вариантҳои хуби тенболи хона бениҳоят арзон аст. 5 сотиқ замин ду дар хона бо ҷои хонакунӣ заминш кушода ки метавонед хонаи нав карда гирен. рақамҳошо 918 кор мекунад марамат дигар маълумоти пурраша гирен. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. шашум хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор территория дӯстони азиз яъне ки хоб уртабуз гуфтаги аст соҳибшон. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ду дар хона кардаги аст ки хонаи яъне беремонт коробка гӯем мешавад. хоб шаҳри Ҳисор уртабуз пеши мактаб гуфтаги аст соҳибшон яъне шаҳраки шарора мега ҷои созда пеши беморхона ва мактаб. хоб ду дар хона ҳаст дӯстони азиз ки гирдшам хай ҳуй аст ва як камазга санг дорад гирдашта одамо зиндагӣ доранд ҳамагӣ дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 77,000 сомонӣ ки боз арзона мешавад. пеши хонада мегад мактаб аст беморхонам аст ва главне мегад об свет дорад яъне ки свет ҳаст яъне ки бо хай обшар аниқ яъне ки об дора мега аниқа мега дора хай бо маълумотои бештарша гирем. одамоне ки наличи мегиранд мега бо арзонтара мешавад. марамат дӯстони азиз бо занг зани як бор дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. хоҳиш мекунем лайкотонро фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, вконтакте чизе ки дорем подлисаш кунед. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Панҷакен чи хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки аз территорияи шаҳри Панҷакен хона монем яъне ки пешниҳод чед мо баҳри шумо омода кардем. хоб дар шаҳри Панҷакен яъне ки обшорон гуфтаги аст соҳибшон ҷамоата маҳолаи обшорон наздики автодром гуфтаги аст соҳибшон ҷои хуб дай. ҳамагӣ дӯстони азиз 9 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардага ки баъзе хонаҳош ремонт дорад баъзеҳошо не. 5 дар хона ҳаст якта ошхона
хоб бания хел чизо дорад. Як та дигар калидор дӯстони азиз, боз як ҳама аз дигар санг дарахтони мевадиҳанда дорад. хай бештар маълумоти пурраша мегирем ҳамагӣ бо нархи 260,000 сомонӣ нархи хонаи гуфтагасаи соҳибшон боз арзонтара мешавад. ягон квартираи сехонаган боша мегад иваз мекунем дигаша маслиҳат мекунем мегад соҳибашон. Марҳамат дӯстоне ки аз территорияи Панҷакен намхе хона хоҳиш кардан баҳри шумо шаҳри Панҷакен обшакорон наздики автодорон гуфтагасаи соҳибшон. маълумотҳои пурра ва 100% тариқи телефон аз соҳибашон марҳамат гирем боз арзона мешавад. дӯстони азиз шумо дам агар ҳамхари хонаҳо пушад ҳамин хидматони шумо рӯй кунен фарқ надорад хонаҳай замин ягон чизои аппаратҳои сохтмонияй квартира чизе ки набоша барои фурӯхтан дӯстони азиз марҳамат сурат маълумот шудагим фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор ҳам хонаҳои фурӯшӣ пешкаш накарда баъзе хонаҳо уже мо намонда савдо шуд барои мо аймонтаж гирифтем ҳамин қашмо пешкашто кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.